роназӣ салом алайкум. имрӯз 8 сентябри соли 2025 қарор дорем дар шаҳри Турсунзода дар яке аз мавизхонаҳои акаи Ғуломҷон. мавизе ки мебинед ҳозир мепурсем, Рустамҷон инҷа биед, писари Ғуломҷон, ин мавиз аз кадом намуд ангур? این مرس Мерседес. ҳозир тараш ҳаст меамҷа нишонтем нест? نه نه ин бинед ки овезон кардаги. Барои чи овезон кардаги? Овезон кунед дарозтар мешад ме. او درست خوش میشود ана ҳамдиро нази кадоми мавиз мекунад? вақте ки овезон мекунед, ин бо вазни худаш поёнтар мешавад, хушрӯйтар мешавад. ин мавиз ҳамин қадар камбудӣ дорад ки як дона дорад. ҳозир ба мо мефаҳмонад ки чӣ хел мекунем. кани ҳамин чандин одамо ама мепурсанд чӣ хел мавиз кунем. кани беред нишон диҳед. ин хитои вай аста, намак аста, ишқор. ишқор дуруст? همین ҳамин чанд грамм аст? 350 گرم 350 грамм. 10 لیتر آب 10 литр оби хунук омехта мекунед. آه. баъд чӣ кор мекунед? ҳамин хушая чанд секунд сар метиҳед дарунаш? نه 10 سکند بس 10 хушаи ангура дар даруни ҳамун 10 литр об ки 350 грамм аз ҳамин ишқор омехта шудааст, сар дода мегиред. баъд овезон мекунед. ин чӣ нақша мебозад? чӣ рол мебозад? این بسیارتر خوش میشود و خوشروتر خوش میشود ин зарар надорад? баъд نه تو ایرا تو بازار برفتن هم ایرا میشوین شسته و دانشه میگیره آدمو донаша майдонош мегире на? ай донаи мавизи бедона мекуна на? ҳамин аст ме? ҳамин ҳамон ишқори андохтагӣ аллакай безеб шудааст? این بیزه شده چند قش دیره чанд вақт шуда истодааст. ҳамдиёрон азиз, ман акум мавиза нишон медиҳам. ман чӣ хел мавиз тайёр шуда нишон додам. ишқорро дар оби хунук мезанеду гирифта овезон мекунед. акум мавизро бинед чӣ хел мавизҳои беҳтарин шудааст. бинед. ин чӣ? ин пул, ин доллар, ин бензин, ин нон, ин намак, ин орд, ин тилло, ин чизе ки хоҳед, ана ҳамин. вақте ки пул мефурӯшед, ҳамаи ҳамин мешавад. мана ҳамин бачаҳо ҳамашон карда истоданд, беминнат соҳиби пул шуда истоданд, соҳиби ҷои бо медонед 20 40 50 100 одама ино ҷои корӣ метиҳанд. ина бинед. ин мавизи ангури Мерседес дона дорад ва инро дар оянда баъд донашро гирифта мефурӯшанд. ҳозир мепурсем ки донадораш чанд пул, бедонааш чанд пул бошад. Рустам, ин ҳамин мавиз шавад донааш қати чанд пули савдо мерад? соли гузашта чанд пули фурӯхтанд? 40 сӯми донахаш қати. агар донаш гиранд чи донаша? دانشا گرفته میفروشن آدمو 60 سومی 65 70 سومی میفروشن. ана ҳамдиёрон азиз, донаш қати 40 сӯми, бедонаш 60 65 то 70 сӯма мерафтааст. ана магазинда ки мо мехарем дар бозор 100 сум 120 сум ин ҳамино. ана ҳамдиёрон азиз, бозорчӣ бо болош бояд 1 сум харидан, пас бояд 3 сум монад ко 50 дирам 20 дирам нест, 3 сум монад. аммо бозорчиҳо 50 сум харан 150 сум мефурӯшанд. ва ё ҳунарашонро мефурӯшанд. ҳамдиёрон азиз, дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад. касабаро ёд гиред бачаҳо. касабаро ёд гиред то соҳиби пул шавед, соҳиби обрӯ шавед. кадоми соҳиби пул аст, соҳиби обрӯ аст, медонед. ин ҷамъият ҳамин аст. дар паноҳи худо бошад. худо нигаҳбони шумо бошад.